бардорҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. марҳамат, тамошо кунед дар канали Автодубай ТЖ бузата дигар Lexus ES 300 гибрид бардаро. номерош 030303 даст бардорҷонои ман. дискачош баломош дар ҳолати хуб. хуби мошина бардаро 180 000 сомон. фирестода будам барои шумо срочна 170 000 сомон розӣ кардем. марҳамат бардаро. солаш 2014 сензаи чанд моҳ аст. пешош бардаро навкардагам 2016-18 боди китош бардаро. номерош ҳам хеле гуфтем аз номи канали мо падарка. ана мошин бардаро камтар чирк буд, об задаган оли қоқ кардаги нестем бардаро. ҳуҷҷатош солона утилизатсия дорад. тренировкаш 2-3 моҳи дигар дорад бардаро. ана нигоҳ мекунем бардаро. американка аст, винкода меона, винкода занед бинед кани чи гап дар винкод, дискош балонош дар ҳолати хуб аст. ES вақти боша бинед бардаро. стопошам стопои нав даст, стопошам стопои рестайлинги аст бардаро. ана ҳолати салон, кожни салон, кожошо бинед, сетри салон, кожош дар ҳолати хуб, мебелин салон, задни рефлектор, безключовой доступ 4 дар, сидени лифт, панел сидени бардаро. марҳамат, винкод 2013 моҳи 05 даст бардаро. мебелни рул, мультирул, круиз контрол. ана пробегаш 350 000 километр гаштааст, километр аст, мил не бардаро. ана чӣ хел аст? наворотош хушрӯ, ҳама багриф дорад, ҳам вентилятсия дорад, шторка дорад, абагриф рул дорад бардаро. дидед, ҳама наворото доштааст. марҳамат кунед. бай част муомилат дорад. чӣ хел аст бардаро? марҳамат. фикртон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед. бо канали Автодубай ТЖ бошед. аз канали мо мошинои арзон дастрас ва мошинои беҳтарин метавонед ки пайдо кунед. бардорҷонои ман, бо диққат тамошо кунед. бародарое ки ҳамин рӯзо мепурсед Range Rover спорти тозааш дар кор, хушрӯш дар кор гуфта, ана ин мошин барои шумо бардаро. варианти беҳтарин аст. ба дилпурӣ. барои нархашам нигоҳ кунед, нархашам арзон нест бардарои ман. қимату беҳимат мегӯянд ку мегиред бардаро, фақат хизмат мекунад мошинча. тренировка ҳуҷҷат солона бардаро, Америка. мошин бардарои ман задагӣ надорад, умуман нозада аст. харидоро марҳамат кунед. ягон камбудӣ надорад, срочна 270 000 сомон, боз ягон майда муомилат дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардаро. диска баломош дар ҳолати хуб, на баломош нав, кузуфош тоза, есть ключовой доступ, боз медонед чи дарош давочик дорад, на камераи 360 градуса ҳам дорад. аз хайрдоро бардаро. марҳамат, на ҳолаташ беҳтарин, бай аст ки. ана марҳамат, есть ключовой доступ, салон абин салонош, акустикаш меридиан, ҳолати салон хушрӯй, на потолоқҳои сиёкати, панорама ҳам дорад, кожаош на панал даст ки. пробегаш ҳам кам аст бардаро, дарош давочик дорад. мошин худашон беҳад қимат истодагидаст барои ҳамин бардаро. аз 290 000 қариб 300 000 истодагидаст, гуфтем арзонтар, 270 таха бо хушрӯ муомила дорад, арзон мешавад. винкод занед бинед 2014 моҳи 07 даст бардаро. ана кожни рул, мультирул, 101 000 мил пробег доштааст бардаро. салоноша бинед чӣ хушрӯк аст, кондитсионерош ях баридаст. марҳамат бардаро. чӣ хел аст? аз хел дорад, любителои Range Rover ҳастед инҷо. марҳамат кунед. чӣ хел аст бардаро? марҳамат. фикртон нависед, лайк фаромӯш накунед. бо канали Автодубай ТЖ бошед. аз канали мо мошинои арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай аст. бардорҷонои ман, ана нигоҳ кунед чӣ хушрӯк аст. ин Honda сервис соли 2008 мошинча халиҷӣ. срочни бардаро. нарха нигоҳ кунед. аз 95 000 100 000 88 000 сом нархша розӣ кардам. нархи беҳтарин аст охир. нархи беҳтарин. тренировкаш бардаро ягон 4-5 моҳ хато накунам мондагӣ аст. ана ҳуҷҷати солонаш камтар будааст, баъд утилизатсия дорад. мотор 2.4 мешавад бардаро. 4 баллон пачка нав задагӣ будем. 88 000 боварӣ дорам ки нархи беҳтарине, ки охирин нарх срочни аст. дискачош бинед, дискош балонош нав, кузуфош тоза бардаро. камбудӣ надорад, биём хато накунем бардаро. асмошин нигоҳ кунед. аз хайрдоро, як даст гаштаги даст мошин. чанд сол аст ки мегӯянд як даст гашта истодаст мошинча хушрӯк. мефурӯшем, ягон мошини бо қиматтар мегирифтиям, хато накунем. барои ҳамин фурӯхта истодам. марҳамат. мошини хизматӣ аст бардаро. мошинчае ки хизмат мекунад. сиденичош ручной халиҷӣ мешад, дубаи халиҷиш. ана кондитсионераш неки хушрӯк халиҷиё бардаро. чиё дубайко любой мошинашон бардаро кондитсионераш зори бад кор мекунад. 176 000 километр пробег, мультирул дорад, монитор дорад бардаро, коробка автомат. саломош хушрӯ, кандагӣ, дардагӣ, газдагӣ, хойдагӣ надорад. срочни фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин кати, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, нақл кунед, гиред. чӣ хел аст бардарои ман? марҳамат кунед. фикртон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед. бо канали Автодубай ТЖ бошед бардаро. бай аст мошинчаам хеле. рост дигар махлуд шуд, тоза аст, свежа.
Bardarcılığı iman maravat elektromobiloj optový kademina. Kalitoša bined bardarovi han bančaš kati. Hamaš bardaro du kaliti dorad elektromobil Ion S plus bardaro. S xoline. Aki ferdu? کسی را کامنترش لایکی بسیار کرده چه بپول نمیتیم 100% میتیم گپ نیست که جون من نگاه کنید باردارو 152000 سومونی اپتون باردار جونو بیاید از نزدیک تماشا کنید باز ارزان بشد کمتر دیگر باز یگان معامله کنید بچگی بسیار با معامله است یکایمو خوب اینه چه گازنه بکن بارداروی من اصلا مهمش باردار جونو سالی 2025 پرابگای 0 کتی تو همینجا تریلر رو وارد کردید سادم خوب چه گام میدین زپاس خودشون باردار جونو 480 کیلومتری باردارونه کدام میشه نشون دادم همش خطا نکنم یک کامپلکتاسی باردارو مرحمت 152000 ایکس سادم 2025 نو گاشته پرابگای 9 کنی ببینید که چه خلاص انا ایناش هم بیتم چه خلاص یک نه باردارو فروش نیستین تانکا چه ما خوب که کامپلکتاسیشون رو میدونین زپاس خودش گفتم یک چه باردارو میشتم همه салонша нишон метем баъд ҳамаш салонаш як хел бардаро ина хел биён бояд дарас кушода шад ана бардаро коҷачо шад мебина пакет печ астоли харидоро марҳамат кунед касева нархҳои оптои дар кор бошад агар варианти беҳтарин биёед савдо кунед мақбул кунед арзон кунед гиред чӣ хел аст бардарҷоно марҳамат кунед биёед аз номи канали мо гап занед ҳозираш бардори нами наличи доранд Ion S Plus боз бардаро дарро дигар моделошам доштанд занг занед пурсед аз номи канали мо ҳатман гап занед бай аст ба дӯстон раҳо кунед бехабар намонед бо канали ҳафта дубай таҷи бошед аз канали мо мошини арзон дастрас мошини беҳтарин метавонед пайдо кунед ҷунои мано ана бай бародарое ки ҳамин рӯзо мепурсед Lexus ES гибрид ES 300 гуфта ана бародаро бахти шумо хандид ҷошро бардоред бардаро нархи беҳтарин кати барои шумо Lexus ES гибрид ёфтагиаман солаш 2013 чанд моҳа бо дикти 16-18 шудагиат дискои заводской аз худаш аст ҳолаташ хушрак бардарҷоно нархи беҳтарин аст аз 170000 сом бардаро срочни барои шумо 155000 сом ба розӣ кардем охири нарх гуфта неки бисёр инсони хуб ҳастанд бардаро биёд аз наздик тамошо кунем мумкин бояд 3000 дигарам арзон кунам бардаро барои ҳамин варианти беҳтарин шанса аз даст натиҳед кузуфоша бинед тозак хушрак аст бад нест бардаро ана хатто қоматошам ҷош ба гибридош бардаро 100% гаранташ гибридош бардарои ман ягон проблема надошт аз гибридош полни силикон бардаро алиш кардаги ҷан гибридоша хеле расход карда ҳозир бардаро гарантия ки дигаш дем мегӯянд ҳолати салонаш бардаро салонро бинед бо салони сиёҳ аст бардарои ман салони сиёҳ гибридо бо беҳад кам мешад 4 дарбес ключевой мешад иска баллонош мечидем аст баллонош бардаро ягон 50-60% аст нав нест неки сидени лифт памят сидени винкод занед бинед намарама 2013 моҳи 03 даст хеле гуфтам салони сиёҳ бардарҷонои ман редки мешад гибридоба барои ҳамин марҳамат варианти хуб аст салони сиёҳ бардаро нисбат ба салонои мисол светливу зарду дигари салоно қимматтар мешавад хушро аст салони сиёҳ барои ҳамин бардаро нархи беҳтарин барозӣ кардем 155000 мили пробег ошибка надорад абакли сидени сережин ваҷдена ҷости дуғзони климат кондитсионерош ях бардаро чӣ хел аст ҳаст хер доро бардаро шумо просто успед кунед аз канали мо бардаро нахер мошинои беҳтарин нархҳои беҳтарин кати шумо метавонед мошин пайдо кунед барои ҳамин обуда шавед то аз мошинои навбатиён бехабар намонед бардаро чӣ хел аст бардарои ман марҳамат бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафта дубай теҷена бай аст успед кунед бардаро ташаккури зиёд ба ман бардарҷоно анаи тойотача шумо нигоҳ кунед чӣ хушрак аст медонед кадом тойота аст кадом серия ин бардарои ман Toyota Crown аст Crown бардаро ин электромобил нест бардарҷоно ин гибрид аст ин мошина бардарҷонои ман аз автосалон гирифтаган аз автосалони худамон гирифтаган соли 2024 гирифтаган худи мошини солаш 2023 охираш будааст нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бардаро мотори 2.5 гибрид лошадкаш неки ку қувваи аспаш бардаро 345 қувваи асп доштааст ино бардарҷонои ман бо чиш будааст лошадкаш 19000 будааст аёш арзонтар мебудем 345 нархошо қариб 10-15 доллар бардаро фарқ мекарда қимматтар будааст тонировкаи ҷатои салона ҳолаташ хушру сафед компания балонои вишилен кати буша бинед чӣ хушрак аст Crown аст бардаро Crown бо салоноша мебинед комплектация бисёр хушрак кати нарха нигоҳ кунед чанд пул фирестадам бардаро нарха бардарҷонои ман 529000 сомон фирестадам бояд ду калита бошад ин бардаро камераи 360 градуса дорад ҳолати салон 29000 километр пробег доштад кушодиша нигоҳ кунед ин ручкачоша бинед бардаро лимушини ақибош рефлектор дорад болош полни панорама дорад бардаро ҳолати салонаш акустикаш JBL видед бардаро чӣ дизкичаи хушрак аст салон ҳозир мебинем без ключевой доступ сидени лифт памят сидени бардаро кожни рул мультирул 29 гуфтем ба фикри ман 23000 километр пробег доштааст проексияҳошам ҳаст бо бардаро
наворотовая шрифт, сиденье вентиляция, сиденье беспроводной, зарядка, двухзонный климат-контроль, монитор, сенсорный аллата, старт-стоп, режим вождения. Иначе чего еще одна фондан. Иначе чего еще одна. Шторка, аж без нахи башка. Шторка, чего ж? Иначе. Чего еще одна фондан под колонн. Под колонн. Чего еще в кимедорам найти гладор, мана фондан. Дизайне машина на химахла что. Я бурай кни бардерон машинче. Ана. Я бурай кни. Энчхен. Ого. Неки бардерон. Лошадкаш бисёр аз кисе мепарад аз чур. Зер мекни бардерон мепарад. Бехтарин аст бардерон марҳамат кунед. Машинче ҳай мекни бовар кунед дига машина ҳай намекунед. Каравон бехтарин машина аст. Значок ча мекни каравонача аст. این پیشتر باردارو تنها واریانت японский шуд و перекидкаш да меомданд солои кӯҳнашда ана ин бардор ози экспертни вариантошам будааст крон беҳад дӯст медорам мардум праваро ниҳай када мебардам бисёр ҷоба набинед бардор бо чанд намуд режим доштаси 1 2 3 4 5 6 та ҳафтаст штокоша бинед чӣ хушраб режимоша лешки набер нарханаш спорташ не спорт спорт плюс плюс خیلی از باردار جنوی ما مرحمت کنید سروچنی فروختن میشد نرخشان میگیرید باردارو باز معامله خوش رو دارد ارزان خرده میشد مرحمت باردار جنو اپاجنو خارجنو تماشا کنید ما یک خوش رو اگ لکسوس IS 250 سال 2008 انا تو آخری سال بودجهش بس باردار اولاتش خوش رو اگ صفحه تریو کمپانی نی موتور 2.5 6 تا 6 سیلندره میشه دیگه کنید دیسک بالونش هم بر حالت خوب بسکیچ رو دوست دارد ماشین باردارو میگم که کره باشه یا نیاز میبینید IS 359 газ-куби, мотор дуйни гуфтам, шилдикаш аз худаш набошад бардаро. Ҳозир мебинем боша бес куби чӯ дӯсту салони ёбне чихе хушрак аст, салонош бардаро хушрак даст, наки салони лактаги аст. Ана машин медонед бардаро ман ба фикри ман куҷо аст. Сидени лифт, ай тарафашам ба фикри ман бояд японка бошад ин машин. Бале, японка аст машинча бардаро ҷано, корея не. Барои чӣ медонед? Калича биёр, японка бардор максималташ 180 км час мешад. Машинча бардор. Машинча бардор перекидкаст. Калитош марҳамат кунед бардор, ин инҷош ҷош водаст ки нами хуб. Дидед, ин бисёриш бардор, ин ҷошон мешкана меравад ва безе бешарам тунелча барид. Хомонак шеде бардор. Машинча перекидкаст, наки перекидкашам хушрак аст бардор. Перекидка бошадам бардор, нархи 70 нархи беҳтарин аст, марҳамат. Срочни. Ана чӣ кашо овардан. Заргид кардем бардаро пробегаш мебинем бардар ҷонои ман 167000 километр пробег доштаст моторош хушро кор карда шудааст хеле асан бардарои ман марҳамат фикртон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷе бошед аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таби дилифлатонҳо боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай срочни автодаф муомилаи хушро ман анаи электромобила нигоҳ кунед бардарои наи электромобил ки чото дух кадаеса BMW кати бромаданда این باردارجانو بعد الکترومبیل هم که نرمال میراد قریب خطا نکنن صاحبش هم گفته دادن که اطراف 700 خوبه اسب دارد گفته دادن میگه که چه خلاصه که ایرودینامیک شبینید باردارو خوشراک است بارداروی من سراچنی فروختنش نامش چی بود این ماشین چه کنه نامش کوفته گارد EML8 بود است باردارو نامش запас خودش باردارجانو 710 کیلومتر راستماشکو утилизация داشت است باردارو مرحمت کنید فول کامپلکتاسیا لیکن همان آوروتا دارد نه کامل 360 گرادوس و پنیما و چند نمود رژیم بعد بالون اطرافش هم توپ میخورد باردارو کم هم دید این باردارو جون ماشین چه زور است نه L7 که نه L6 بود است کو L چند است مو L6 بود است باردارو این نامو اینای باردارو جون تو چی میکنی کنه L6 بود است خدا نگاه کن دیزاینش خیلی است یکی نه بیشتر ماشین چه که خوشوار است باردارو مرحمت نرخش هم نرخی خوشرو مونده ایستاده باز معامله خوشرو داره نه سالن نگاه کن چه خوشرو کوزو شد میگواره یا باشینه آره مولوش پولی پانوراما است باردارو افکتر چه شده تمیزنی روش یخ سالن نگاه کن چه خوشرو رول نگاه کن نیمی رول نیست رولش باردار هم یه رولی سمالیات کده گم آنا با چه گم میزنیم موجود از پیش بذاریم بینیم کنیم باردارو با چی داره یکی اینترنت میشین چه که خوشرو کاست آنا باردارو پیشش هم نگاه کنید پولیکو شمالی نیست پولیک دو کشیدن پرسگی نیستم باردار آنا نگاه کنید از دیزاین نگاه کنید از یه باری نهایی نکنیم نمیشه باردار ماشین چه رولا شکل نیکی میابیش نیست سلیکترش کنید کنید سلیکترش از باردار سالان نگاه کنید چه سالان چوش است سالانوش باردار نکی خوش راحت
дизайнаш неки меравада чи нархша нигоҳ кунед бародаро боз муомила дорам неки ин рулкади ҳайкалан опасен аст контактҳо одат накунӣ агар ин рулкади опасен ата Тесла буд ярӯз ман инҷа реклама кардим ҳайкалан хеле бо болои бардор мебуромаду рулшам хеле нимтага буд неки ду даста хушрӯ ҷиқидан дакору марҳамат бардаро биёед аз наздик тамошо кунед ин BMW чи аст мебинем BMW E34 бардаро ин 210 барои реклама аст хеле аст бардарҷонои ман марҳамат нархи 240,000 сомон гуфтаистодам боз муомила доштааст боз арзон карда мешавад срочно фурӯхта мешавад бардаро марҳамат кунед не ҳаст хайр доро ҷонои ман ана бай срочни бозиятаи дигар Lexus ES 350 соли 2015 бардарҷонои ман пешош бодекити 16-18 шудагӣ дискачошам нав аст срочни фурӯхта мешавад 170,000 сомон нарх гуфтаистодам барои шумо бардаро бе савдо охири нарх 160,000 сомон кондитсионерош як тонировка ҳуҷҷатҳои салома ҳолаташ хушрак аст бардарои ман салонашам сиёҳ буд хато накунед 4 дарвес ключовой доступ дорад 4 баллон дискош нав аст ахибош бардаро даже стопошам алиш кардагӣ нав кардагӣ дена нигоҳ кунед бардаро стопошам стопои солои нав рестайлинги аст кузуфош тоза хушрак аст бардаро без ключовой доступ кожни салона нигоҳ кунед чӣ тоза аст ахи бардаро бовар кунед касе гирад агар бурд мекунад мошин тоза худаш маълум аст 4 дар без ключовой доступ гуфтем сидени лифт памят сидени солашам тоза 2015 аст бардаро пробегашам бояд кам бошад неки тоза аст родной пробег 225,000 мил километр аст бардаро километрашон хеле кам мешавад кожни рул мультирул мебелни рул круиз контрол бардаро климат контрол двухзонный климат контрол мешавад се режим вождения ҳам обогрев сидени ҳам вентиляция сидени бардаро кондитсионерош хушрӯ кор карда истодааст ина ҷостикаш аст бардаро се режим вождения дорастем эко нормал спорт бардаро чӣ хел аст бардарҷоно хел баро бошад марҳамат на 160,000 сомон срочни фурӯхта мешавад бай асолаташ чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат нархи беҳтарӣ кади срочни фурӯхта мешавад фикратон ҳатман ҳастед лайка фаромӯш накунед бо канали Автодо байтаҷи бошед аз канали мон боз мошинаи арзон дастрас метавонед пайдо кунед ташаккур зиёд рӯзатон хуш бошад барҷонон нигоҳ кунед ана боз ятаи дигар сипсиёк аз писиё барим BYD Song Plus имрӯз бардаро Song Plus ин дуюмаш аст якта сафед монде мози сафедашам бинед ябор ана ин бардаро соли 2024 моҳи 05 будааст бардаро 11,000 километр пробег кардӣ 605 километр буд аз запас худаш бардаро як моҳ ду моҳи дигар тонировка ҳуҷҷатош ҳаст нархаша бардаро 210,000 охираш гуфта истода будам гуфтем не арзонтар монем 207,000 сом бардаро нарх монда истода номерошам бинед чӣ хушрак боз муомила дорад боз арзон карда мешавад бардаро харидоро бошед марҳамат на дискош балонош нав кузуфош тоза без ключовой доступ бардаро ақибошам нигоҳ кунед BYD Song Plus бардарҷоно сиёшам неки хушрак мештасан сиёшам дерзки чап дастаки якте дигани Samsung дорем баъдо намо сиёмка мекунем марҳамат ҳолати салон ҳозир мебинем ками салонош хел аст ана ҳолати салон кожни салон болош панорама бардаро наворотош хушрӯ акустикаш Infinity даст без ключевой доступ камераи 360 градуса датчик слепер зон сиденни лифт ина ин акустика Infinity даст 11,000 километр пробег кити бардаро кожни рул мультирул мониторош нигоҳ кунед чӣ калон хушрӯ 360 градуса камераш салонош хушрак аст бардаро боз чӣ доштим мошинча хоб микрофон дошт шунки нигоҳ кунед бардаро кани микрофонаш ин инҷа микрофон дорад караоке микрофон ки байт хонда мерида чӣ хел аст бардаро марҳамат ҳаст хайр доро срочни 100 қариб бегӯем срочни 207,000 сомон нарх муомила дорад чӣ хел аст ана бардарои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман ҳастед лайка фаромӯш накунед бо канали Автодо байтаҷи бошед мошинаи арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед бардаро ташаккури зиёд ба ҳаматон рӯзи хуш